муносибати бехавфу хавфнок. дили хайрхоҳ тақдим мекунад. барнома барои аҳли оила. ту барои ман азизӣ. кӣ ва чӣ тавр ба фарзандони мо таъсир мерасонад? ҳама гуна муносибатҳои мутақобилае ки мо дорем ба мо таъсири муайян мерасонанд. ҳарчанд ки ин таъсир метавонад маҳдуд бошад. агар ҷавонон ба таъсири бади чизе афтанд, назар ба одамони калонсол хеле осонтар ба он дода мешаванд. ҳама чиз ба онҳо таъсир мерасонад. чеҳрае ки онҳо ба он нигоҳ мекунанд, овозе ки онҳо мешунаванд, ҷойҳое ки онҳо ташриф меоранд, гурӯҳҳое ки ба онҳо шомил мешаванд, китобҳое ки онҳо мехонанд, суратҳо ё видеое ки онҳо тамошо мекунанд. муҳимияти интихоби ҷомеаи барои мо ва бахусус барои фарзандони мо муносибро ба таври ҳақиқӣ баҳо додан номумкин аст. зеро ин имрӯз ва ояндаи моро муайян месозад. хатари маккоронаи таъсироти бад. донишҷӯёни азиз, падару модарони шумо шабу рӯз дар бораи он фикру андеша мекунанд. ба хоҳишу илтиҷо ва огоҳиҳои онҳо гӯш диҳед ва бо ашхоси беандеша муоширату муносибат накунед. шумо ҳатто пай намебаред ки чӣ тавр хамирмояи бадфитрату маккор ақлу зеҳни шуморо оҳиста оҳиста вайрон ва сиришти шуморо фасод месозад ва ба шарофати одатҳои бади ҳазлкунанда хислати шуморо пурра фосих мегардонад. одамони сабукандеш, бепарво ва фосиқ. ҳеҷ чизе наметавонад интишори фаҳмишҳои олии ахлоқиро боздорад ва бовариро ба онҳо барбод диҳад. чун муоширату муносибат бо одамони сабукандешу бепарвою фосиқ. ҳар қадаре ки ин одамон ба шарофати хушзеҳнӣ, писанд ва феъли шуху хушҳолии худ дилкашу ҷозиб ба назар нарасанд, он далел ки онҳо нисбати зиндагӣ муносибати сабукандешона ва бепарвоёна доранд, сабаби кофист барои бо онҳо муносибат надоштан. ҳар қадаре ки онҳо дар дигар муносибатҳо дилкашу ҷозиб бошанд, таъсири онҳо ба дӯстонашон ҳамон қадар хавфноктар хоҳад буд. аз одамони пастфитрату бетакаллуф дурӣ ҷӯед. ҷавононро лозим нест бо касоне ки аз рӯи принсипи рафтори бетакаллуфона зиндагӣ мекунанд муошират намоянд. робитаи наздику ҳаррӯза бо онҳо ки вақтро исроф намуда шахсро аз имконияти тақвият бахшидани ақлу зеҳн ва ахлоқи худ маҳрум месозад хатарнок аст. баъзе одамон шавқу завқи бад ва майлу рағбатҳои фосиқ доранд ва ҳар нафаре ки барои худ чунин дӯстонро интихоб мекунад пайрави онҳо мешавад. манъи муошират. мо набояд иҷозат диҳем то фарзандони мо ба ҷойҳое ташриф оваранд ки он ҷо ба муошират намудан бо одамони фосиқу бадахлоқ шуда маҷбур мешаванд. бо касоне ки зеҳни онҳо ба таври табиӣ ба чизҳои сатҳи паст майл мекунад, робитаи зиҷ доштан хатарнок аст. он касе ки табиатан бо фаҳму бо шуъур аст ва тозагиро дӯст медорад, оҳиста оҳиста ва ноаён то сатҳи он одамоне ки доимо бо онҳо робита дошт пасфитрат мешавад ва мисли онҳо беақлу бадахлоқ мегардад. номи нек қиматтар аз тиллост. ҷавонони азиз, барои худ дӯстони ҷиддӣ ва дақиқкореро интихоб кунед ки ба шумо барои одилона рафтор намудан ёрӣ мерасонанд. аз муошират бо касоне ки таъсири онҳо ба рушди принсипҳои дуруст ва талошҳои олиҳиммат мусоидат наменамоянд дурӣ ҷӯед. дар худ хислати дурустро ташаккул диҳед. касонеро дӯст интихоб кунед ки ақлу зеҳни амиқи пурандеша доранд. ҳатто одамони бепарвои фориғбол аз муошират бо касоне ки мувофиқи принсипҳои наҷибу олӣ зиндагӣ мекунанд, дӯст доштани ҳақиқатро аз худ мекунанду меомӯзанд.